Ма сарзадаем. Мерам ма айтим мерам Aytim.dj мара зебу маргай ту зеби хандаи ма одами хубу мемурум ҳо ту гандаи то ту мефаҳмӣ ки ӯ чендер меша дар асл ҳар рӯзи ма як рӯзне ки мегзара ҳар фасл рӯи мара дидан ӯ вақт ту да аҷабай рӯи қабри ма ӯ чен алаф чанд ваҷабай инсон мега баъди маргам ёд накине нест лозимум баъди маргам ман эҳтиёт киним розиям ба ту мефаҳмӣ ма дил додам ишқбозӣ нест ту мара мефаҳмӣ баъди маргам не киёзӣ не ма иро медонам дидум дар хобам ёд карданта ки мегуфти ма қати ту медидум хита заданта ма тарсон гирёмум ту фикр дори ферам ки ӯ чи хе боша созай ма ёдат мерам ба ту ором мешай мара гум мекунӣ сафр баъди се рӯза ёдат мерам гӯё ҳичи набуд торикай намехом зиндагӣ кардан дил надора ишқ намефаҳма марда ҳами ту да дил дига намиёва ҷоша ишқ мара сарде дилум ҳоли ёша торикай намехом зиндагӣ кардан дил надора ишқ намефаҳма марда ҳами ту да дил дига намиёва ҷоша ишқ мара сарде дилум ҳоли ёша сарзадаим хаёлӣ беақл бекало нехидо мара ҷин зади хена будум аввало ӯ теғи ғама нигоҳ накида дилум хало нехидо мара ҷин зад ё ки чӣ бало раҳи рост то қатори ки даву чи шиштай ма сарзадаям мегуфтум ҳо дарагам ишқай чашмам да чашми ту ғазаб да дилзан сузана ма ба нигоҳат серум рашкани рӯзома дили яхи мара дидан шидан дилогарам гуфтан дарди мора дора даҳ каради бародарам ма сарзадаям ӯ якум бо охиронай мара фаҳми дошик ту даст боло кад гирёнай да мағзи сарми қоқ мекунам танаки баро то ҳол дарагам хуни шох мекунам та баҳаро ма одами хубум худо ҷонбарма ганда места хела мебина азобу дарда торикай намехом зиндагӣ кардан дил надора ишқ намефаҳма марда ҳами ту да дил дига намиёва ҷоша ишқ мара сарде дилум ҳоли ёша торикай намехом зиндагӣ кардан дил надора ишқ намефаҳма марда ҳами ту да дил дига намиёва ҷоша ишқ мара сарде